нафарҳое ки хоҳишманданд мехоҳанд ки бизнеса сар кунанд бо 20 нафари дига бигӯем ки қабул мекунанд. Заказошон дар як рӯз алҳамдулилло ай 50 штук ва боло заказ доранд. И тока як маркетплейс не, яъне мы еще полностью, так сказать, курс не прошли, а уже такие заказы на большие суммы реально не ожидалось, и это очень круто. шумо ду точка доред, чихе ки дар корвон точка доред, чихе ки дар саховат точка доред ва ҳар ду шумо дар прибыл овардесай, конечно же, и ба фоидаи шумо. Барои галочка мераванд, вайда савдошон стоит. Чӣ гуфтанем ки желаниятон калон бояд боша, шумо ниятон пилкургӣ боша. Вақте ки ҳамин дари ҳаминҷаро даромаде, бояд ҳама чиятон бурояд. Ассалому алайкум ба ҳама бинандагони канали Абдуллотиҷӣ, ҳама нафарҳое ки канали моро ҳама вақт дастгирӣ мекунен, комментариҳои хуб менависен ва ай ҳама беҳтараш қатъи монем бигем, чун ҳама вақта номерҳоро барои билет мемонум метавонем муроҷиат кунен ва айни замон дар компанияи Яксум, яъне офиси Яксумда қарор дорем. видеои пештарае ки партофта будем, хеле дастгирӣ карда будем, тамошо карда будем ва гуфта будем ки нафарҳое ки мехоҳанд хона ё ки мошин ба паспорти тоҷикӣ қарз бигиранд метавонанд муроҷиат кунанд ва дар ҳамон видео гуфта будем ки ин компания на фақат ки қарзи хонаву мошин қатӣ, яъне ки метавонем ки бизнесам қатъишон ҳамкорӣ кунен ва дар он видеорам гуфта будем ки 20 бародари тоҷика дар ҳаминҷа кор дагирифтанд ки айни замон уже хеле шид кор кардистиянд, соз рафтестай, баъзеҳош бигем рейтингшон баланде, баъзеҳош паст ва чӣ гуфтанем шумо да чӣ расонданем ки нафарҳое ки хоҳишманданд мехоҳанд ки бизнеса сар кунанд дар Валбрес, Азон ё ки Авитода, номерҳои иёра мемонум, телеграм каналшона ки метавонен обуна шавен, ҳар рӯза видеои нав мепартоянд, хабардор шавен, канали ютубшона ки метавонен бидрои ай видеои навшон хабардор шавен ва чӣ гуфтанем нафарҳое ки хоҳишманданд мехоҳанд ки бизнеса сар кунанд бо 20 нафари дига бигӯем ки қабул мекунанд айни замон ва ҳамаш бигӯем тайёра, фарқият надора ки шаҳрванди Россия ё ки шаҳрванди Тоҷикистонен мақсад, меоем муроҷиат мекунем, договор заключат мекунем, бигӯем компютер тайёрай, иперам надошта бошен, хичон мекушоянд, офис ҳама тайёрай, аккаунти Валбрес кушода наметавонем, хичон мекушоянд бигӯем, борам ай мегиранд метиянтона, бо дар масъалае ки ба чанд қапл мақсад метавонем ки ҳамкорӣ кунем, акай ҷобира хича мепирсем баъдана ва ин бародаре ки мақсад бигем нафаре ки ёд метиҳад ё ки роҳнамоӣ мекуна, ай худаш мепирсем ки мақсад кор чӣ хел рафтестая, чӣ хел кор кардестиян. Салому алейкум бародар. Мехостам дар масъалаи бигем як бор уже 20 нафара дар кор гирифтена. Бале. Кор чӣ хел рафт, мақсад чӣ қиндиё буд ё ки натиҷа додан, надодан, нафарҳое ки бигем кор дар омадан розӣ ҳастанд, нестанд, дар ҳамаи масъала маълумот мерасондем, беҳтар мешид. Салому алейкум як бор дига бародаро, якум савол сар мекунем. Якум выпуски ки, яъне якум поток ки мо қабул кардем, рости гап ма уқа боварӣ дар худам надоштам, барои ки ман якум бор як каси дигара яъне ба кала гирифтастам. Мисол хай гуфта намешавад, мумкин ай дастам наёяд, баъд мисол гунаҳгор манеу ширкат мешавад, барои ки ин имкониятам дар ширкати Яксум додагиай ва шукронаи худо чихе ки ҳозир дидесен шогирдое ки ай ҳама барвақт омадаги буданд, яъне заказошон мисол ҳозир мисол нишонтон метавонем, заказошон дар як рӯз алҳамдулилло ай 50 штук ва боло заказ доранд. И тока як маркетплейс не, яъне 50 дар як маркетплейс, мисол Азон 50 дар як тай дигаш, шояд ай 50 кам ё боло. Wildberries оли Яндекс шаҳуӣ накардем, иншоалло ният мондааст ки Яндексам кор кунем. Ана натиҷа 100% додеса, ҳар як тай ки омадаги, ҳар як одаме ки даже одаме ки просто ради галочки меояд, даже ҳаваё ками кам дар як рӯз ягон 2-3 дона бор савдо мекунанд, яъне ҳастай результат. Самое главное ай хичон вобаста ки ҳамон одамо чӣ хели ҳамин корда даватса мекунанд, яъне аддача боша рангияни бачо, конечно же потоки прибылам мехезад. Баъд дастгирии компания бо ягон сум шидаг, конечно 100% ҳастанд ки бачаҳое ки дар як рӯз агар дурӯғ нагӯм то 36 000 дар як рӯз савдо кардагиянд, но вақте ки савдо ҳаст бор нестай, яъне ҳамон борора ва ё дабавит кардагиянд, но
надоранд ки чтобы биспоранд. Сини акаи ҷобир муроҷиат карданд ки мо ҳам хеле ҳозир чӣ дорем, яъне камтарак ака ҷобир гуфт хорошо, ҳамун чанд пуле ки дар корай азамат да биген, азамат пулша роитон мекунад, азамат да муддати ним соат кори касе ки муроҷиат карда буд ним соатда коршона ҳал карда буд. Ман дар видео тамошо кардам ки акаи ҷобир бои бародарро бигем 100 000 ай компания додака. Мақсад ки агар кор даям ки биёянд результати хуб битиям бигем боршон, яъне чӣ хел ки YouTube просмотри хуб мегирад, хуб да биғалта компания дастгирӣ мекунад ки зиёдтар фурӯшанд гуфта. Бачаҳо, акам примертон бушавад, фаҳмидед? Ин чӣ хел ки гуфта будем ки компания бо дастгиритон мекунад. Акрам да додар тайм бошад. Додар nom чӣ? Саймидин. Ай шоти мо ёқу 100 000 дигар борш медӣ. Фаҳмидед? Просто ай шоти компания. Короче, бире ёки чизе ки хелшон медӯд мекунад. Ҳамон магазин гуфтагим ку 100 000 да бор мегирӣ, данои ма бинавис. Тамом? Ҳаракат ки хел буд. Бачаҳо, шогирдои ҳама пешрафтамо, яъне самои продвинутии мои, чунки Акрам қатъи ҳамкориш додарша Саид Акрам ва Саймидин шинос бишем, ё ҳамдулло результати танҷ нишон додастанд, яъне уже примерно 2 ҳафта намешавад ки ҳамҷо именно савдошон сар кардаган, но шурмахдо результати хуб нишон додастанд ва иншоалло бо ай пеша ҳамаш конечно ҷо шуе ки акай ҷобир гуфта буд ки ё 100 000 да чӣ дорам, яъне чек дорам, метавонам ҳамун чек истифода барам, акай ҷобир иншоалло меояд ва старти ҳамун чекшона сар метиҳам насиб бошад, баъд дальше айдуни савдошон мешавам, айдуни борошон. Ну что сказать, я на русском скажу, потому что не очень могу нормально разговаривать на таджикском. Если честно, не верилось изначально то, что вот так вот все пойдет за такой короткий срок, так сказать. Большое спасибо, конечно, нашему учителю Якубу за то, что он так вот нас научил. То есть он реально, столько вопросов к нему было, столько, я не знаю, недочетов здесь было. Он на все отвечал, на все нам, помогал нам во всем. И за счет этого мы вот так вот продвинулись вот на такие заказы. То есть мы еще полностью, так сказать, курс не прошли, а уже такие заказы на большие суммы реально не ожидалось, и это очень круто. Так что кто не верит, кто сомневается, так сказать, вот это вот вам доказательство, это все. То есть живое доказательство, там кто-то может там вам что-то говорить, но нет, это реально доказательство. Сейчас вот все штрих-кода есть, это все отнесем в Wildberries и сдадим. Уже там клиенты получат свои товары. Со вчерашнего дня вот до сегодняшнего, до 4:30 у нас на Озоне 180 заказов. Это сейчас оно еще идет, то есть до 12 ночи там может быть свыше 200. Это, надеемся на это, конечно. На Wildberries тоже сейчас пока что идет. Вот сейчас мы 50 собрали, у нас еще плюс 13 сейчас там товаров. Пока что все потихоньку идет. И это еще не весь наш ассортимент. То есть у нас там свыше 30 товаров, мы хотим добавить, хотим там продвинуть, так сказать, товары. Вот. Я надеюсь, что в дальнейшем еще больше будет. Тем более то, что у нас есть чек такой, мы уже планируем, что взять, что уже готовимся, так анализируем, так сказать. И в дальнейшем думаем на новый уровень, так сказать, продвинуться на высший уровень. Хуб, акай Акрам, раҳмат барои фаҳмондантон ва ин бародар бо мақсад ҳамин саволҳо бисёр мешавад, видеоро тамошо мекунам, баъдан мепурсанд, мақсад ҳаминро фаҳмутар мефаҳмондӣ беҳтарин мешид. Хорошо. Саволи бисёр метиҳанд ки ҳамин курси шумо чанд қад давом мета, яъне чанд кадом срокда мо уже прибылда меброем ва чӣ хели гарантия ҳастае ки мо ҳамун прибылда мебинем. Конечно, ягон кас гарантияиро наметиҳад ки шумо мисол 200 000 метиҳен, ямо пас 400 000 мегирен. И ҳамаш айхтон вобаста яким очеред, барое ки шумо агар адача набоша тарафи шумо, яъне омадани шумо впустую лучше наёен. Одаме ки желание дора мисли ҳами Акраму додараш ва ҳамхели бачаҳо бисёранд да ҳами потоки яким, ана адача фақат аз шумо ҳамин ҳаракат омадан, чизе ки шумо да интересне мепурсен, ман мефаҳмонам,
ва айдами ами боротон мешен, яъне айдами савдотон мешен. Баъд бисёр мепурсанд ки ҳамун пули мо дар чӣ расход мешавад. Бачаҳо аё то набурен ки и хели офисе ки ҳозир мо кор кардастем и гапи 100,000 150,000 нестай. Вот тем более иҷа чихе ки медонем хитон касе ки дар Москва места иҷа предоплата дора, иҷа депозит дора, иҷа задержкаи месяц дора, чихе ки квартира мегирем ку иҷа ҳама хела ихе просто так омади ҳамо пулша додим ҳеҷ кана местия. Как минимум 5 миллион рубл дар кора, чтобы 3 моҳа ҳамиҷада бести. Яъне и ҳамаш ай ҳаму ҳисоби хитон дохил мешавад, чтоб мисол шумо биёен ҳамиҷада хитона как дома чувствовали. Яъне иҷада мо чӣ дорем? Ҳозир коротко пройдёмся по обстановке. Яъне иҷа как мини складай, то есть боре ки шумо мехарен меорен, ҳозир иҷа беспорядкай, барои ки мо нав ҳаму боромон аҷобаҷо кардастем, иншоалло иҷада бояд полка, хеле чизо боша, имении полочки, ҳар як одаме ки меояд мисол закупи борои шумоай, баъд мини студияй барои фотобокс, яъне иҷада шумо метавонен суратот, то есть карточки товара хитон бисозен, агар бифора ё ки дизайнер нанимат мекунед ё ки хитон ягон хел продвигат мекунед карточкаи хитона, марҳамат, фотобокс, мини студия барои маҳсулотҳои шумо. Именно шумо меоен, боротон ҳамҷада мемонен ва профессионально сурат мегирен, яъне и уже уровени дигаи хене ки да даст сурат гирифтӣ, да маркетплейс партофтиву савдош дад кард. Не, и уже вообще дига уровень. Ана бо боло дорем мо чихе ки дидастен, иҷа 2 этажай, иҷа рабочая зона, обстановка ҳама чи именно под работу, боло переговорная и зона отдыха, яъне бачаҳое ки меоянд айкор бисёр вақт ҳама ки мисол 24 соат ҳамиҷада нестае. Бачаҳо хай рӯзгор доранд, бачаҳо кор мекунанд, ҳар кас ҳар ҷода кор мекунад ва баъди кор меоянд, то ҳама ҷамъ шидана бачаҳо боло доранд. Агар ки мисол монда бошанд, боло мебуранд, як чунин чи релакс, ҳозир болора нишонтон метиҳем. Ина иҷа зона отдыха бачаҳо, иҷа преимуществаш чиай? Удобства, яъне сидячие места, лежачие места, ҷои намозхонӣ ҳам ҳастай барои бачаҳое ки намоз мехонанд. Ана телевизор дорем, мисол баъзе вақто ҳам хеле идеё меғалта ки қатъи ҳамкоро ягон мотиватсионный видео, кинои бизнес, дар бораи бизнес ҳам хеле чизо тамошо кунем. Мисол як рӯзи муайян выбор мекунем ва ҳама кас ҳамҷада ҷамъ мешем. Ина телевизор бо даже PlayStation ҳам ҳастай, PlayStation 5 ягон 10 бозии дига дора. Мебинем бачаҳое ки мисол меоянд, то ҳама ҷамъ шидана, бачаҳо ҳамиҷада вақтшона як кам ҳам боша, но с удовольствием мегзаронанд. То есть и ҳамаш ай ҳами бачаҳо ҳисоб мехӯрад. То есть вақте ки мегзарад и бепулай барои бачаҳора. То есть всё для наших ребят, барои яксум фэмили. Хоб чӣ хеле ки дидем мақсад агар бизнеса сар кардан хоҳем, ҳама чиз тайёр бигем. Офис ҳаст, компютер ҳаст, ипем мекушоянд ки ҷояша намефаҳме роҳнамоӣ мекунанд. Яъне ки шумо борам мегирен, дидем ки мини студия барои сурат гирифтан ҳамаш ҳастай. Камера ҳастай ки сурат качествени биёяд. Фотошоп кунак ҳам доранд ки мақсад сурата тайёр мекунанд, рӯӣ мекунанд. Фақат ҳамихай дар кора ки шумо биёен кор кунем. Ва як чиз дигарам мехостам пурсам ака ки масалан ина бигем айпага омадан договор бастан, чанд қадар прибилда мебуранд? Мисол бачаҳое ки якум поток омада буданд, ай ҳами опити бачаҳо гавзанум лутфисиво, ана бачаҳое ки омадан ҳоли як моҳи пурра нашида ай омадагишон, но чихе ки ҳозир дидастен, алҳамдулиллоҳ, дар як рӯз дар як маркетплейс 50 заказ доранд. То есть дар 2 рӯз 180 заказ дар як маркетплейс. Итоқа аз он дар Wildberries бо камтарам боша, но ай 100 боло. Яъне фикр кунед ки шумо 2 точка доред, чихе ки дар Корвон точка доред, чихе ки дар Саховат точка доред ва ҳар ду шумо дар прибил овардасай. Конечно же и ба фоидаи шумо. Ана ҳисоб кунед ки дар муддати ай 4 ҳафта камтарак ё уже прибилда хичона ҳис кардем, яъне савдошон шукрона худо ба ҳазур рафтаста ҳозирада. Мақсад ки ма дар видеотон тамошо мекунам ҳама вақт,
бора ай садовод гирифтан аввал бигем. Мақсад ҳозирам ай садовод гирифтестан ёки дар оянда ай киҷо гирифтан ки мақсад бигем бор арзонтар биғалтаву фоида зиёдтар мона. Чӣ фикрҳо ҳаст оянда? Да любой бозоре ки оптовая цена дора ёки оптовый закуп дора, мисол да ҳамин Москва так Люблино садовод ва южные ворота. В подробности не будем поддаваться, но мегум ки любой ҷое ки нархаш приемлемый ва шумо ҳис кардастен ки ҳамҷа выгоднитар ай ҳамҷа смело закупка кунед. Яъне любой чӣ шумо да удобнее ки мисол да садовод 100 рубл бошад, да южные ворота 90 рубл, конечно же шумо оптимальный вариантша выбор мекунед. Ва ака ҷобир гуфта ки иншоалло бачаҳо агар результат нишон битиҳанд, ё ака ҷобир худаш мерава Хитой ягон каса айшо гирдо мебара, ё ҳамон одаме ки беҳад результат нишон додасе ҳамура худша Хитой роӣ мекунад ва ҳамун посредники мо мешава. Яъне по минимально низким ценам ай Хитой мо метавонем бор биёрем, яъне якчанд арзон ай садоводу ай дигар ҷо арзон барои бачаҳои худмона, яъне барои ҳама не, барои бачаҳое ки савдо кардастан қатъи як сум. Ана дальнейшие действия мо ҳамияе ки яъне иншоалло вақте ки прибылмон ҳамун як планкаи мондагимона бизана, мо уже напрямую ба Хитой сару кор мекунем насиб бошад. Хоб то ҷои тонистагимона фаҳмондем иншоалло. Ай ҳама ҷои интереснаш бигем, нафарҳое ки мақсад мехоҳанд ки кор дар бироянд, чанд қа пул дар корай ва мақсад саволҳо метиҳанд ки кам битиҳем ё ки дар ҳамин масъалаи пулашай ҳама ҷои аҷоибаш бигем, мерем акаи ҷобира мепурсем ва пурра маълумот метиҳанд. Смотрите, дорогие друзья, 20 минут, 12 минут, сейчас прям пришло заказ. Это тоже. Ассалому алейкум ака ҷобир. Ва алейкум салом бародар. Дар масъалаи нафарҳое ки мақсад хоҳишманданд ки дар маркетплейсҳо кор кунанд, қай то ҷое ки тонистем фаҳмондем ҳамаша, ай ҳама ҷои интереснеш ки бигем то охира ҳамҷаша мардум жиза дошт, ба чанд қа пул метавонанд ки биёянд ҳамкорӣ кунанд, ёд бигиранд, мақсад бизнес кунанд, бизнесшона давом диҳанд. Ҳамида маълумот меёдем ака. Бародар, як чиз мегӯм, чанд қа пул ростиш мо пешаи чиз гуфтем 200 000. Анализи бигем чистои бигем внутренний анализ буд. Бо хай практика нишон дод ки камакак зиёд расход мешуда, не ки мо нарха набардоштем. Озем 200 000 рубл дар кора ки одами чӣ одаме ки ҳастем, масалан хо компютера якум бора мебина дар ҳаёт, хо забона медона намедона, ам бигем кнопкара гирон кардан то продавец шидан, мо ёдшон метем 200 000 меша. Давҷа бигем фарқ надорам да ту шаҳрвандиги ҷои чӣ кор мекунӣ. Мо ҳам шаҳрванди Тоҷикистонда масалан ҳам мардуми тоҷикда кора додастем, ҳам мардуми русда, ҳам мардуми қирғизда. Дар ин момент одамое ки бигем шогирдое ки дорем кор кардастем дамо. Ҳамин пуле ки метиҳанд ака мақсад дар чӣ расход мешавад? Ина бин бор дар шаҳрванди Тоҷикистонда масалан ИПО карда намеша. Ҳама хас чтоб ягон ИПО икни ки ягон каса привлекат кни вайда олиг мети. Вайда масалан определенный расход меша якум ИПшон мекуне. Димаш бигем одаме ки коучай даршон мета корошон ёд мета, вайм бе пул наметона бия кор кна ҳар рӯз. Вайм зана фарзанд дора, вайм зиндагӣ дора. Вайда расход меша. Сеюм чизе ки бордар ҳаста масалан офис ичзо ҳама аренда дора. Ирам расходи ам бигем да вай меша. Чорум чизе ки ҳаста бордар бигем дальше мера принтер бор за тарид кардан дар корашона ҳама ям пулои хушон дар расход меша. Яъне ки ай ҳам пул борам гирифт. Ҳама чизошон ба фикр ки 25 ки 30 000 асадкаи ки меона ам боршон да мерава. Бо бордарҷон хидматдон ки масалан 30 000 дига да Валберес меспори ки чтоб да доступ бутан. Ёз Валберес хай дар ин момент шукрони Аллоҳ авитаво
аз он Яндексио Биплей аввал бери 3000 месборӣ. баъдан ҳамин видеоро мақсад тамошо кунанд бошанд нафарҳое ки беҳад завқ доранд, мақсад дошта бошанд 100 000 уш мумкин як моҳ пас ё ки 10 рӯз пас дадастшон муғалта ё ки мисол саволҳо меша ки 50 000 4 бор битем ҳамаи хали функсион мешава ё ки бародар Русиш ҳозир ҳаста 4 шогирдам хеле як чизе ки дига қабул намекунем хе барои чи 4 моҳ дахл 50 000 густиси ровно баъди 7 дарс ин ки 5 дарс то савдо дам мебурам пули бор шайхи чи намуд бизнес мудаи ки бигем мо пули бори вая мо медудем масалан хали мақсад агар возможност набоша бигем ака 100 000 шам метем 10 рӯз пас 100 000 дига шам 15 рӯз пас агар и хели чиза боша масалан индивидуально подход мекунем опять же мя характери одам видан дар рафтори одам баъд яхеш мя масалан 100 000 метем ки 50 000 мета как будто ты по жизни авай қарздори у хели одам да вообще мо масалан чиз намекунем оз я шогирд асай я тани я сета 100 000 қарз дорам бо плюс минус 50-60 000 мо қарз мондагӣ ки бор затарид кунам ин чизошам савдошон хосол шудагида барои ҳамқа бисёр пунктҳоиш ҳаста ки опять же мегем ки индивидуально вақте компания мебине ки ваё муда хизмат кардисиям масалан бо чӣ хеле ваё мардум да фоида аст компания да фоида аст дастгиришон мекунем вақте ки масалан нагли кор мекунам чӣ дар кунам ваё муда як бори дига мақсад медем ки номерҳоро намонем телеграм канала ютуб канал яксон дар телеграм мақсад ютуб дар телеграми шумо дар обуна шаванд ҳар рӯза хабардор мешаванд бизнес чӣ хел рафтаиста ё ки дигараш ва дар масъалае ки мехоҳанд дар ҳамин ширкат якҷоя шаванд метавонед телефон кунед пурсед ва мақсад ба хулосаи аниқ ки омадем серьёзно кор кардан ҳамкорӣ кардан мехоҳем метавонед офис биёед адреси офисам менависем ки меоед хитоқати суҳбат мекунам ва иншааллоҳ ҳамкорӣ мекунам дига чӣ гуфтани нест ака чӣ гуфтам одамое ки мехоҳам масалан пул кор кунам ки ягон желаниешон боша точнее одамое ки мехоҳам пул кор кунанд бояд ваё решимости полностью решим бошанд дигим чиз желание калон дошта бошанд вақте ки ҳамин дар медуранд ҳастаи бачаҳое ки просто бо практика нишон медиҳад уже савдои яхеш бигем 300-200 000 дахестага ҳастаи бачаҳое ки ами мераванд миянд вроде ҳар шайхи дарсу дестиян ҳар шайхи бо бачаҳое ки ёз бигем савдошон яхеш систай варо бисёртар вақт сарф кардисия айсаб ки аҳамият наметаванд корда барои галдашка мераванд миянд ваёда савдошон систай чӣ гуфтанем ки желаниятон калон бояд боша шумо ниятон пулкоркунӣ боша вақте ки ҳамин дари ҳаминҷаро дуромаде бояд ҳама чиятон бурояд мо гарантия метавонем ки кори мо качество дорад он кори мо качествоаш агар бигем паст боша мо экипажшонро возврат кардагем ё ин ки бигем ба хубӣ расходиться кардагем хуб ҳамин қадар маълумот хуб бародарҷон ва дар як масъалаи дига мехостем ки бо шумодан маълумот расонам дар кадом масъала маълумот доданӣ будем ки нафарҳое ки мошин доранд таксида кор мекунанд бо дигар таксопаркҳо бигем мақсад аҳамият дода бошем баъзе таксопаркҳо 4-5% мегирад метавонед ки дар ин компания муроҷиат кунед таксопарк ҳамчун бигем қатъи ё кор кунед ки закаса ё шумода битиянд 2% мегирад ки фикр мекунем ки шумодан выгоднитарай ва дар масъалаи путевой листам метавонем муроҷиат карда ки як моҳаша бедаводав нархи арзон қатъи бигем мегиранд метиҳанд дар масъалаи мошин боша ба наздики 10 Lada Grant бигем ай Санкт Петербург буда наоварда уже гирифта будам барои ҳамон оли бо 10 дига оварданиам метавонед ки барвақттар муроҷиат кунед аренда ё ки викуп мақсад бигирен хоб ака ҷубир иншааллоҳ ки фаҳмонда тонистагим боқӣ паноҳи Аллоҳ худона эҳтиёт кунед бошем назарам бардар Аллоҳ нигаҳбон боша хай худо рӯз боша бо дига проектҳода иншааллоҳ ҳамкорӣ мекунем бошем